қаҳрамони барномаи навбатиамон Далел Шукуров делгуфтаи гӯштини тарзи озод аст. Машқи тамринро дар муассисаи давлатии мактаби ҷомеаи маҳорати озодварзишӣ оид ба намудаи гӯштини пойтахт мегузаронад. Нозикҳои ин навъи гӯштини олимпиро аз мураббӣ Зарибон Заҳиев меомӯзад. Ба ин маҳфил аъзо шудани Далел тасодуфӣ нест, зеро қиблагоҳаш ва амӯзгоҳаш устоди варзиш ҳастанд. Аз ин рӯ дар толоб ба дастури супоришҳои мураббиаш хуб гӯш дода, баъдан дар хона бо қиблагоҳаш такрор мемонад ва ин боис шуда ӯ дар муддати кӯтоҳ нозикҳои гӯштини тарзи озодро омӯзад. Дар ҳақиқат вақте ки кӯдак вориди толоб мешавад, иҷрои усулҳои варзишро ҳамчун бозӣ мекунад. Тавре ки дар боло ишора намудем, барои Далел машғулиятҳои ин тавр набуданд, зеро ӯро мебоист дар толоб ба суханҳои мураббӣ, баъдан дар хона ба амалҳояш хуб гӯш бидиҳаду тахайюлпарастии давраи наврасиро аз сар дур кунад. Гуфтан мумкин аст ки аз ҳамон давра ӯ барои убур кардани монеаҳои душвори варзиш камари ҳиммат баст. Ине ки Далел ба машқу тамринҳои гӯштини тарзи озод пардохт, хеле хурдсол буд. Аз ин ҳоз дар байни ҳамдастҳояш хурд буд. Чун ӯ хурдсол буд, аз зеро масъулин саҷидани қавашро дар майдон иҷозат надоданд ва ӯ ҳамеша орзу ба майдон барои гилем баромадану бо рақибон даст ба гиребон доштанро мекард. Чун иродаи қавӣ дошту ба вақту соаташ ба тамрингоҳ ҳозир мешуд, дар муддати кӯтоҳ нозикҳои гӯштиро аз худ кард ва ин боис шуд то дар мусобиқаҳои дохилӣ низ муваффақ гардад. Пирӯзӣ дар сабқати дохилӣ имконияташ дод то бори нахуст берун аз ватан сафар намояду дар мусобиқаи байналмилалии ҷумҳурии Қазоқистон қувваашро санҷад. дӯстони азиз, меҳмони навбатии барномаи Таҳантан Далел Шукуров мебошад, ки дар риштаи гӯштини тарзи озод машқу тамрин мекунад ва дар муддати машқу тамринҳои худ дар якчанд мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок намудааст ва парчами Тоҷикистонро баланд бардоштааст. Ва имрӯз мо тасмим гирифтем доир ба машқу тамринҳо ва дастовардҳои ба дастовардаи Далел Шукуров суҳбат намоем. Далел, шуморо ба барномаи Таҳантан хушомадед мегӯем ва акнун тасмим гирифтем, ки имрӯз доир ба анамун фаъолияти варзишии шумо суҳбат намоем ва ҳамзамон бинандаи телевизиони Баҳористон огаҳ бошад, яъне ки чӣ гуна дар мусобиқаҳо шумо баромад намудед, чӣ гуна парчами Тоҷикистонро баланд бардоштед. ташаккури зиёд. Ман тӯли 7 сол мешавад, ки дар гӯштини тарзи озод машқ тамрин карда истодам таҳти роҳбарии устодам Забизода Фаридун. мусобиқаи аввали байналмилалии аввали ман дар шаҳри остонаи давлати Қазоқистон буд. соли 2023 ки ман дар он ҷо ҷои аввалро ишғол кардам. қабл аз сафарбар шудан ба ин мусобиқа омодагии шумо чанд рӯз давом ёфт? Дар куҷо машқу тамрини худро ба роҳ мондед ва ҳадафу мақсад дар ин мусобиқа чӣ буд? омодагии ман тӯли як моҳ омодагӣ дидам барои он мусобиқа, ки дар он ҷо парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. рақиби аввали ман аз давлати Қазоқистон буд, ки ман онро бо ҳисоби 10-0 мағлуб карда, ва рақиби дуюмам аз давлати Ӯзбекистон буд, ки онро бо ҳисоби 12-2 мағлуб кардам ва ба нимниҳоӣ баромада рақиби ман аз давлати Қазоқистон буд, ки онро ҳам 10-0 мағлуб карда ба финал баромадам. рақиби финалии ман аз давлати Қазоқистон буд, ки хеле пурқуввату бо таҷриба буд ва ман онро бо ҳисоби 10-0 мағлуб кардам. Аслан ҳар як варзишгаре, ки дар ин ё он намуди мусобиқаҳои байналмилалии ҳунаррамоӣ мекунад, як тарсу ҳарос ӯро фаро мегирад, як ҳаяҷон ӯро фаро мегирад. ба шумо ин гуна воқеаҳо, ин гуна лаҳзаҳо рӯбарӯ шуд? бале, маро тарсу ҳаяҷон фаро гирифта буд. Чунки ман бори аввал аз Тоҷикистон берун баромад мекардам ва ҳам рақибонам ноошно буданд. вақте ки рақобат кардед, фикр мекунам, ки аллакай анамин дар рафти рақобатҳо тарсу ҳарос шумо гум шуда, ҳамин гуна? бале, оста тарсу ҳарос гум шуд. хеле хуб. ва бубинед Далел, ки албатта дар ҳар як мусобиқа бо варзишгароне ки масалан шумо рӯбарӯ шудед, ман боварӣ дорам, ки аз миёни онҳо буд варзишгари пурқувват, яъне ки аз нигоҳи шумо варзишгари арзанда, рақиби пурқувват, кадоме аз ин рақибон барои шумо буд? рақиби финалии ман буд, ки вай аз ҷиҳати ҳам тактикӣ ва аз ҳам ҷиҳати физикӣ хеле пурқувват буд. хуб, бештар
дар муқобили ӯ кадом усулҳоро шумо истифода бурдед? усули дӯстдоштаи ман мелиса мебошад ки ман муқобили ӯ ҳамин усулро иҷро кардам. вақте ки дар ана ҳамун зинаи қаҳрамонӣ шумо истодеду ба парчами Тоҷикистон баланд бардошта шуд, чӣ эҳсосот шуморо фаро гирифт? маро як эҳсосоти аҷиб хеле фаро гирифт ва ҳисси ватандӯстии ман бедор шуд ва ман хеле шод шудам. пас аз анҷоми ин мусобиқа ба ватан бозгаштед. Дар ватан шуморо ёру дӯстон, яъне ки рафиқон, оила чӣ гуна пешвоз гирифтанд? маро хеле гарму самимӣ пешвоз гирифтанд. муҳимтар аз ҳама падару модар, яъне ки волидайн ба шумо чӣ суханҳо гуфтанд? падару модарам ба ман гуфтанд офарин писараму ба ту ифтихор мекунем, ана ҳамин гуна машқу тамринатро идома деҳ. дар нахустин мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ дошта иштирок кардану соҳиби медал гаштан ба ҳар кас муяссар намегардад, зеро бештари варзишгаронро эҳсосоти зиёд фаро мегираду дасту по мехӯранд, ки он ба сар задани ишти ба бор оварда мерасонад. гарчанде Далер сазовори мақоми шоиста гардид, вале аз камбудиҳо орӣ набуд ва ислоҳи камбудиро дар намоишҳои таълимию тамринӣ бартараф намуд. иштирок дар мусобиқаҳои барунмарзӣ барои қаҳрамони барномамон чун марҳилаи омодагӣ ба сабқати минбаъда маҳсуб ёфт, чунки ӯро лозим омад то боз ба Қазоқистон сафар намояд. аслан дар мусобиқаи байналмилалӣ варзишгарон аз ҷумҳуриҳои Осиёи Марказӣ даъват шуда дар ду сину сол қувваозмоӣ мекунанд. ба узви дастаи Тоҷикистон варзишгарон аз минтақаҳои мухталифи кишварамон шомил шуданд. ин мусобиқот дар фаъолияти варзишгарӣ Далер бори дуввум рух дод. албатта ӯ ба мусобиқот тайёрӣ хуб дид, вале ӯ хеле хуб дарк намуда буд, ки сатҳи мусобиқаи шаҳриву ҷумҳуравӣ аз сабқати байналмилалӣ то чӣ ҳад тафовут дорад. бо назардошти ин мусобиқаи барунмарзӣ ба варзишгар омӯхтани хусусиятҳои хоси гӯштинро аз рақибон кафолат медиҳад. сабқати навбатии барунмарзӣ то дербоз дар хотираи қаҳрамони барномаамон нақш хоҳад баст. ман 3 сол мешавад дар ин толор машқ мекунам. дар 2024 ба Узбекистон рафта рақибонамро мағруб дода ҷои сеюмро гирифтам. аз ҷои сеюм гирифтаам қаноат шудам, зеро барои ҷои сеюм меҳнати зиёд дар кор. ба аҳсан офарин мегӯем ба шумо ки шоҳкориҳои зиёд дар ин мусобиқаи аввалини байналмилалии худ нишон додед. ва албатта дӯстони азиз, агар нафаре ки хоҳад ки барои як муваффақиятро ба даст овардан талош кунад, заҳмату меҳнатҳои шабонарӯзӣ кашад, фикр мекунам ки ба мақсади аслии хеш мерасад. ва барои ин бояд ҳамеша таҳаммулпазир будан дар кор ва мақсад агар дар назди худ гузошт, бояд аз рӯи ҳамин мақсаду ҳадафи худ амал бояд намуд. ва мехостем дар бобати мусобиқаи дуюмини байналмилалии худ бифаҳмем. мусобиқаи навбатӣ чӣ мусобиқа буд, Далер? мусобиқаи дуюми ман дар соли 2025 буд, ки дар давлати исломии Эрон буд, ки ҳама рақибони ман аз давлати Эрон буданд. ман дар он ҷо 4 рақиб доштам ва дар вазни 48 кило баромад кардам. то ҷое ки ба ҳамагон маълум аст, ҷумҳурии исломии Эрон яъне ки маконе ҳаст ки барои тарбият намудани гӯштингироне ки дар риштаи гӯштини тарзи озод машқ тамрин мекунанд бисёр як мактабҳои бузурге дорад ва яъне ки дар омода намудани варзишгарони бо таҷриба яъне ки варзишгарони бо истеъдод бисёр нақши калидӣ дорад. ва албатта ки варзишгарони мо ҳам низ варзишгарони пурқувват ҳастанд, варзишгарони бо таҷрибаву бо истеъдод ҳастанд. ва чӣ гуна рақобатҳои шумо бо ин гӯштингирон бо ҳарифони пурқуввати худ сурат гирифт? албатта шумо дуруст қайд кардед, ҷумҳурии исломии Эрон хеле варзишгарони пурқувват дорад дар ин ришта. албатта мо ҳам аз онҳо кам нестем. дар Тоҷикистон хеле мактабони бузурги варзишӣ аст, ки дар омода кардани варзишгарони бо истеъдод саҳми бузург доранд. доир ба ҳамин рақобатҳо ҳарф мезанем. рақобати аввалини шумо чӣ гуна сурат гирифт? рақобати аввалини ман ҳарифам аз ҳамун давлати Эрон буд, ки ман онро бо ҳисоби 10-5 мағлуб намудам.
و رقیب دویمم هم از همون دولت بود که من آن را با حساب 10-0 مغلوب نموده و به دور نیم نهایی برآمدم. در آن دور خیلی رقیب من پرقوت بود که من آن را با حساب 15-16 مغلوب نموده به فینال راه یافتم. رقیب فینالی من خیلی رقیب پرقوت بود که در تمرین ها من با او گشتینگ میگرفتم و من آن را با حساب 3-2 مغلوب نمودم. احسان به شما، آفرین به شما که انا همین گونه توانستید دولت ما رو در یک مسابقه سطحش بالا با نام نیک، با نام انامین قهرمانی معرفی سازید. این هم افتخاری ما است، چون هر یک ورزشکاری که در بیرون از مرز وطن تاجیکستان رو معرفی میکند چقدر برای خلق تاجیک، مردم تاجیکستان یک سربلندی و سرفرازی است. баъди бозгаштан аз қазоқистон далер шукуров худро тамоман дигар хеле ҳис кард. ба қавли варзишгарон таҷрибаи ғанӣ пайдо кард ва ин таҷрибаро ӯ дар омӯзиши ҳарифон аз худ намуд. шояд ҳамин чиз буд ки ӯ мусобиқаҳои дохилиро сарбаландона пушти сар намуд. ҳар як варзишгар ба худ як нафареро идеал ҳисоб мекунад. як масалан кӯшиш мекунад ки ба он пайравӣ намояд. варзишгаре ки барои шумо идеал аст ки аст? ورزشگر ایدئال برای من رحمان امضالخیلی میباشد که او جایزه‌دار بازی‌های المپیک و 2 کرات قهرمان جهان میباشد و من هم می‌خواهم که به مثل او قهرمان جهان و قهرمان المپیک شوم. вақте ки дар толори варзишӣ машқу тамрин мекунед, яъне ки мураббиён бо шумо чӣ гуна муносибат мекунанд? яъне ки нисбати машқу тамринҳои шумо сахтгир ҳастанд ё ки меҳрубонона рафтор мекунанд? البته سختگیر هستند چون که آنها اگر ما را سخت نگیرند ما به یگام نتیجه نمیرسیم. дӯстони азиз, албатта яке аз воситаҳои беҳтарин ва муаррифгари давлату миллат ин варзишгарон ба ҳисоб мераванд ки маҳз бо ҳунару истеъдоди болои хеш метавонанд ки дар ин ё он мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта шарафу миллати азизи хешро баланд бардоранд. ва далер шукуров яке аз чунин варзишгароне аст ки дар 2 мусобиқае ки ҳоло нақл кард ба мо, яъне сатҳаш баланд, тавонист ки зинаи аввалро ба даст биёраду парчами тоҷикистонро баланд мардорад. акнун боз мехоҳем бифаҳмем ки боз дар кадом мусобиқа шумо тоҷикистонро муаррифӣ намудед? سال 2026 من مسابقه بین‌المللی من در شهر الماطه بود که من در آنجا جای اول را اجرا کردم و صاحب کمربند شدم. من در آنجا 4 رقیب داشتم. از دولت قزاقستان، ازبکستان، قرغیزستان بودند. رقیب اولی من از دولت قزاقستان بود که من آن را با حساب 10-0 مغلوب نموده. رقیب دومی من از دولت قرغیزستان بود که من آن را هم با حساب 10-0 مغلوب نموده و به نیمه نهایی برآمده. در آنجا رقیبم از دولت قزاقستان بود که آن را هم 10-0 مغلوب نموده و به فینال برآمده. در فینال رقیب من از همون دولت قزاقستان بود که آن خیلی ورزشگری از جهت تکنیکی خیلی پرقوت بود و من آن را با حساب 7-0 مغلوب نموده و خوشبختانه صاحب کمربند شدم. بسیار در این مسابقه هم شما مهنت نمودید و از همه چیز مهمی که جالبی که از شما ما شنیدیم این لحظه کمربند گفتید. در اون مسابقه که اگر کمربند باشد هم سطحش فرق کننده است، هم رقابت‌ها بسیار جالب و شوق‌آور می‌گذارد. این کمربندی که شما یعنی که به دست آوردید اولین کمربند بود، همین گونه؟ بله. وقتی که صاحب کمربند شدید چی احساسات شما رو فرا گرفت؟ البته صاحب کمربند شدن این آرزو نیست، این حرکت و مهنت میباشد. وقتی که من در تالار تمرین میکردم میدیدم که بچه‌های تالار ما با مسابقه‌های بین‌المللی رفته با کمربند می اومدن. من همه گفتم که من صاحب کمربند یک روز باید شوم و خوشبختانه شدم. سری کار شما در چی است؟ دلیل که در هر یک رقابت یعنی که حریفان خود رو با حسابی بسیار بلند مغلوب می‌سازید. این تنها مشق و تمرین و تحمل پذیری را از تو طلب می‌کند. تمام.
ба андеша шумо варзишгар бояд дорои кадом хислатҳо бошад? пеш аз ҳама варзишгар бояд хоксор бошад ва бо дигарон муносибату муомилаву гуфтори хуб дошта бошад. вақте ки ба тоҷикистон камарбандро овардед, мураббиён ҳамзамон сармураббии дастаи мунтахаб устод абдурозиқ олимов ки ин гуна варзишгарони боистеъдод, ин гуна варзишгарони парчамбардорро бисёр дӯст медоранду меписанданд, чӣ суханҳо ба шумо гуфтанд? ба ман гуфтанд ки аҳсану офарин ва ин камарбанди ту дар хазинаи гӯштини тарзиёд як натиҷаи хуб ба ҳисоб меравад. дар пеш кадом мусобиқаҳо шуморо интизор аст? дар пеш моро санаи 20 июн мусобиқаи байналмилалие ки дар давлати худ давом мешавад моро интизор аст. дар оянда чӣ мақсад доред? албатта орзуи ҳар як варзишгар дар қаҳрамонии бозиҳои олимпӣ иштирок кардан аст ва ин орзуи ман ҳам мебошад ки дар бозиҳои олимпӣ иштирок карда ва қаҳрамон шавам. дӯстони азиз, мо низ ҳайати эҷодӣ дар оянда ба Далер Шукуров барори комёбиҳоро орзуманд ҳастем ва боварӣ комил дорем ки дар оянда дар бозиҳои осиёӣ, чемпионати ҷаҳон ва мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта ҳамзамон дар бозиҳои олимпӣ Далер Шукуровро бубинем ва тавонад ки парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардошта давлату миллати азизи хешро бо номи нек муаррифӣ созад.